саволи 442 аз 441 бисёр фарқ надорад. Як фарқи дар 441 мо инҷа x доштем ва дар инҷа адад аст. Мантиқи кор кардан як хел аст. Ман ин логаритмро бояд ба шакли дараҷа гардонам ва чӣ хел мешавад? Асоси ман 2 аст, дараҷаи ман 5 аст ва чӣ мешавад? Ин 2 дар дараҷаи 5 баробар мешавад ба x квадрат ҷамъи 2x минуси 3. ва чӣ хеле ки мебинем ин модули квадратӣ аст. Баъди ин бо ёрии дискриминант ё ин ки ба зарбшаванда ҷудо карда кор метавонем. Биёин аввал ҳамаи ифодаро ба як тараф ҷамъ кунем, ба тарафи рост бо як бори дигар. 2 дар дараҷаи 5 ин чӣ аст? 32. Чӣ мешавад? x квадрат ҷамъи 2x минус 3 минуси 32 баробари 0. x квадрат ҷамъи 2x минуси 35 баробари 0. Акнун ба зарбшаванда ҷудо кардан чӣ хел мекунем? Яъне шумо бояд ду ададро бояд ҳамихел зарб кунем ки минуси 5 шавад, лекин фарқи онҳо ё ҷамъи онҳо ба плюси 2 бояд баробар бошад. Ин кадом адад аст? Кадом ду адад 35 метавонад? 7 ва 5. Яъне минуса ки аст, яке аз онҳо манфӣ аст, лекин ҷамъи онҳо плюс, яъне калонтарин аз онҳо бояд мусбат бошад. Яъне чӣ мешавад? x ҷамъи 7 ва x минуси 5 баробари 0. Ин тарзи ба зарбшаванда ҷудо кардан. Яке бо як бор такрор мекунам. Агар инро нафаҳмида бошед, бо ёрии дискриминант кор кунед. Бо ёрие ки формула ки ба шумо қулайтар аст, ҳамонро истифода баред. Баъди инро кардан ҷавобро дида метавонед. Ҷавоб чӣ мешавад? x баробари минуси 7 ё x баробари 5. модуля чанд реша дорад? Аз инҷо дида метавонем ки ҳозир ду реша дорад, лекин бояд санҷиш кунем. Дар логаритмҳо бояд диққат кунем. Вақте ки ман логаритм дорам, ин қисм бояд ҷои x чӣ ки намонам, бояд манфӣ набошад. Манфӣ шуда метавонад ё не, ҳамонро бинем, ё ин ки 0 бояд набояд бошад. Вақте ки ман минус 5 ё 7ро мемонам, инҳо ғайри 0 мешаванд. Яъне бояд диққат кунем. Вақте ки агар x-ро мемонам, дар ин савол не, ба дигар саволҳо шуданаш мумкин аст. Агар инҷа манфӣ ё 0 шавад, вай решаи шумо хато аст. Барои ҳамин санҷиш гузаронидан муҳим аст. Диққат кунед. Ва аз инҷо дида метавонед ки вақте ки минуси 7, агар худатон монда метавонед, минуси 7ро монам, ин ғайр аст манфӣ ва калон аз 0 аст. Вақте ки 5ро мемонам, бо як бор мусбат мешавад. Яъне саволи ман ду реша дорад.